Ин дарси чорум ман дар забони барномасозии JavaScript мебошад. Дар ин дарс ман мехоҳам тағйирёбандаҳоро ба шумо фаҳмонам. Тағйирёбанда гуфта асосан чия мефаҳмонад? Тағйирёбанда гуфта як ҷое дар хотираи компютер зайнид карда мондана мефаҳмонад. Мисол, мани худи компютер бошад, дар барои хотири ягон маълумот дохил кардан барои мо хеле хоначаҳо дар кора, яъне ки ҳам хеле хоначаҳо дар хотираи компютер аллакай ҳаст. Дар дохили хоначаҳо маълумот дохил карда мешавад. Мисол, ин хоначаҳо ҳар якташ номгузорӣ карда шудааст. Мисол, инаш мешавад ки А, инаш мешавад ки хоначаи хотираи Б, инаш мешавад хотираи В. Аллакай мо чӣ хел ҳамин ва ёро ҳамин хоначаҳоро ҷудо кардан мумкин аст. Ҳамин хоначаҳоро асосан тағйирёбандаам гӯям мумкин аст. Мисол, ман ин як тағйирёбанда, тағйирёбандаи А, маънаш мешавад тағйирёбандаи Б. Тағйирёбандаи А ба тағйирёбандаи Б ҷамъ кардан дар кора. Барои хотири ин аввал худи ҳамин хонача сохтан дар кора дар хотираи компютер. Ин хоначаҳоро дар хотираи компютер асосан бо тағйирёбанда сохта мешавад. Мисол, ман якумам месозам ки дар забони JavaScript тағйирёбандаро var гуфта эълон мекунанд. Мана var номи тағйирёбанда, масалан А баробари қимати тағйирёбанда, яъне агар А худаш хонача бошад, дар дохили хонача мисол дохил мекунам ман 5, мана нуқта вергул, бо месозам як идея хотира, яъне як идея тағйирёбанда var мисол Б баробар 10. Ин тағйирёбандаҳоро чӣ хел эълон карда мешавад? Тағйирёбандаҳо ҳарф қатӣ мешаванд, ҳарфу рақам қатӣ мешаванд. Мисол нигоҳ кунед, var бо мешавад ки А слеш 1 нижний тире 1 баробар хай қиматаш чанде ки бошад, ё ин ки var мисол hello баробари, аниқтараш var суммаш гирем, сумма баробари дар ин мана аввал рақами баъд ҳарф дохил кардан намешавад. Мисол var 1 нижний тире А, ин хел намешавад, қабулаш намекунад. Ин худаш стандарти JavaScript ин чиро қабул намекунад. Ё ин ки var А Б баробари 2 гӯедам қабул намекунад. Яъне пробел мондан мумкин нест, ҷои холӣ гузоштан мумкин нест. Хуб, ино буданд тарзҳои чӣ хел тағйирёбанда эълон кардан, яъне номиш чӣ хел гузоштан. Мана баъде ки тағйирёбанда эълон карда шудем, мисол А Б, ман бояд ҳедия мегирам тағйирёбандаи var дигар А Б баробар хай мана 15 гирем, суммаша гирем. Ин ҳама нағзаш тағйирёбандаи сумма гӯем беҳтар аст. Сумма, мана сумма ҳамино яку чоп мекунам дар экрани компютер. Мисол мегирем ки document write, document write дар дохили қафс, дохили нохунаканда ман мисолаш мегирам ки x тағйирёбандаи А баробари, мана ҳоло инро бинем, бояд бояд тағйирёбанда гуфта бояд эълон карда шавад. Эълон накард, значит бижокиш хатогӣ дорад. Document write А баробари манамин нуқта вергул write мешавад. Мана ара чоп кард. Якум тағйирёбандаи чоп кард. А плюси мисол қиматашро мегирем 5. Мана А баробари 5 ман ино чоп кард. Бо мегирем ки плюс br, барои хотире ки сатри нав гузарад, br плюси b баробари, мисол, b баробари. Хай, инҷа панҷам нагире мешавад. Нигоҳ кунед, ман инҷа панҷ нависам, ҷои панҷ ба а нависем, маъни қимати а мо панҷе ку. Б баробари 10 киай, мо менависем ки плюси б. Хай, мебинем, чӣ хел чоп мекунад. Мана, а баробари панҷ, б баробари 10 эълон кард. Хуб, мегирем, тағйирёбандаи сеам эълон мекунем. Мана, плюси, дар поёнаш эълон кунем агар br плюси суммаш гӯем, бояд худаш чоп кунад. Плюси сумма, ҳозир як бор дида мебинем, чоп мекунад ё ки не. Мана, а 15, б 10. Хай, суммаша дар поёнаш чоп кард. Ака суммаша хай дигар хел барои видаш зеботар шудан чоп, дигар хел чоп карда монам. Мисол мегирем ки а плюси б баробари плюси сумма, суммаш 15, дар инҷа 15 чоп мекунад. Мана, а баробар панҷ, б баробар 10, а ҷамъи б баробар 15. Хуб, бародарои азиз, ин дарси мо буд дар бораи тағйирёбанда, чӣ хел тағйирёбанда эълон кардан, яъне тағйирёбанда чия худаш дар забони Java. Хуб, бо ҳамин дарси чоруми мо ба поён мерасад. Бародаро, канали моро дастгирӣ кунед. Иншоаллоҳ, дар дарси оянда ман бо тарзҳои чӣ хел худи ҳамин ҳол ман дар инҷа дасте ки ба фикри худам ба ҷамъ карда суммаш банависам, худи компютер чӣ хел ҷамъ карда нафар, бисёр чиҳоро албатта меомӯзем.